Мушрикҳои замони Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам Аллоҳ таъолоро ҳам ибодат мекарданд, ғайри Аллоҳ таъолоро ҳам ибодат мекарданд. Аллоҳ таъолоро ҳам дӯст медоштанд, ғайри Аллоҳ таъолоро ҳам дӯст медоштанд. Аҷоибаш ин аст, ки онҳо Аллоҳ таъолоро ҳам дӯст медоштанд. Бо вуҷуди ҳамин инҳо дӯзахӣ буданд, чунки дар ибодат ба Аллоҳ таъоло шарик меоварданд ва Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам як умр бо онҳо мубориза бурданд ва ҷанг карданд алайҳи онҳо. Яъне ин дӯст доштанашон ба Аллоҳ таъоло ва ин ибодаташон кифоят накард. Падари Имрон ибни Ҳусайнро пурсиданд, ки чанд илоҳеро парастиш мекунӣ? Гуфт, ки 7. Гуфтанд, ки кадомҳо? Гуфт, яке онҳо дар осмон аст, 6 онҳо дар замин аст. Гуфтанд, ки дар ҳолати машаққат, вазнинӣ, муаммо, мушкилӣ ба сарат биёд, кадомашро мепурсӣ? Гуфт, ки оне ки дар осмон аст. Баъд гуфтанд, ки ин хел бошад, ин 6 ки дар замин аст, инҳоро тарк кун, фақат ҳамеша оне ки дар осмон аст, онро ибодат кун, гуфтанд. Бубинед, яъне ки шарик меоварданд ва дар муҳаббаташон ҳам Аллоҳ таъоло гуфт, ки юҳиббунаҳум каҳуббиллаҳ. Баъзе махлуқоти Аллоҳ таъолоро дӯст медоштанд монанди дӯстдориашон Аллоҳ таъолоро. Аҷаб дар он аст, ки онҳо Аллоҳ таъолоро дӯст медоштанд. Афсӯс, ки баъзе шахсиятҳое ки даъвои мусалмонӣ мекунанд, Аллоҳ таъолоро дӯст намедорад, Аллоҳ таъолоро ибодат намекунад. Онҳо ки дар замони тангишон Аллоҳ таъолоро парастиш мекарданд, инҳо дар замони тангиш ҳам Аллоҳ таъолоро парастиш намекунанд. Ин аст мусибат.